ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои аз 70-80 ҳазор сомон сар мешаванд ва квартираҳои арзон ҳам ҳастанд ки ҳамаш баҳри шумо дӯстони азиз пешкаш мекунем. хоб видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. мо дар видеои оянда кофта ба шумо пешкаш мекунем. хоб агар шумо хонаи фурӯшӣ ки квартира ки замин ё ки мошин барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номераи имо ва WhatsApp роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем, фурӯш намемонем дӯстон. хоб курси 11 бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо ва WhatsApp-тон поделиса кунед, хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон. аз корвон 100 метр то ҳамин хона ҳамин қара ҳастае ки аз дуруни хона до омои корвон метавонад ки 100 метр 200 метр қара ҳастае. дар райони Фирдавсӣ мешавад, яъне ки кӯчаи Гулбута, хонаи 101. хоб обшим 6 сотиқ замине ки 6 тар хона кардагии тайёра обсвет дорад. пас яъни ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш дар дуруни хона ҳастае. термикс дорад, холодильник, стиральни машина, яъне ки пардаҳои қимати замонави часпондаги ҳастанд, қолинои падзаказ барои ҳамин хона, холодильник, кондитсионер, мебел, термикс ҳамаш ҳаст дӯстони азиз ки гирди хона полни худ маҳкама, рӯи ҳавлӣ стяжка, кафел ҳама задаги ҳаст ки хона бо сохтмони сифати баланд карди тайёр карда шудааст ки фақат медорем зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 доллар ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад бо квартираи сехонага карди аз шаҳри Душанбе бошад алиш мекунанд. кадомтон агар сехонага дорен алиш мекунанд, рақамошон дар поёни видео. кадомтон агар сумкати мехарен муомила мекунанд. марҳамат. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар пеши қалъаи Ҳисорда ҳамин хона қарор дорад, яъне ки хело наздик аст дар бари қалъаи Ҳисорда қарор дорад, ҷои беҳтаринае. хоб обшим 5 сотиқ замин дорад ки дар хона якта калидор дорад. хоб ремонти нағзе барои зиндаги кардан 100% тайёра обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш дар даруни хона ҳастае. дар даруни хона шифонер, телевизор, ҳамин хел чизо ҳаст ки бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аста, медорен зиндагӣ мекунед. гирди хона маҳкам аст, дар даруни заминуш боғ кардаги, яъне ки ҳамаи намуд дарахтони мевадиҳанда ҳастае. дар наздикои мактаб, мағоза, мактаб, масҷид, идораи ҷамоат ҳамин хел чизо ҳаст ки ҷош ҷои беҳтаринае. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. агар кадомтон маъқул бошад, ин рақамҳои Россияшон имо WhatsApp дорам ва рақамҳои Тоҷикистоншон ҳам ҳастанд, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем аз сеюм хонаи фурӯшӣ. хоб сеюм хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, яъне ки тарафи Калхозобод Чапаев мешавад, кадоме ки медонад. хоб обшим 8 сотиқ замине ки 7 дар хона кардагӣ ҳастае. 3 дар хонаш уже тайёра ремонт кардагӣ ҳастае, медорем зиндагӣ мекунем. 4 дари дигаш тайёр нестае, яъне ки без ремонтае. хай дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирем. коробкае. хоб гирди хона маҳкам аст дӯстони азиз, як ҳавзи 16 тоннага дорад, обсвет ҳастае. якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ва ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, оғул, дегдонхона, аловхона, ҳамин хел чизо авделни ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди хона. кадоми харидори аниқ бошад гуфтааст, ин рақамошон метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯзакӣ, дар Ленинский район, повороти Ёвон, яъне ки Ҳасанобод дар гуфтаги ҳамин хона. обшим 3 сотиқ замине ки 4 дар хона кардаги тайёра, якта ҳамон қатъи чизаш баняш дар даруни ҳамин хона ҳастае. дар инҷа обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхонашам, проекташ, фундаментош ҳастае ки агар ки хоҳем бо 6 сотиқашам ҳастае. мегар дар инҷа хона 6 сотиқашам дорем, отдельна коробка, ҳай дигар маълумоти пуррашам мегирен. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. агар кадомтон аз ҳамин деҳаи Ҳасанобод, ҳамин тарафи Ленинский район агар дар кор бошад хона, ин рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ.
панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳаст бардорон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар райони пахтакор гуфтагӣ аст лаби раҳда қарор дорад. хоб обшим сехонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 55 квадратни метр обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон ремонти средня барои зиндаги кардан мешавад термикс ва дигар чизое ки барои зиндаги кардан 100% ҳастад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад бардони азиз, яъне ки се комнатага аст. кадоме ки аз шаҳри хуҷанд агар харидани бошад ин рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. агар шумо хона квартира замин дошта бошед барои реклама дар номери имо ба саб рӯй кунед реклама мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшии навбатӣ мубадорон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар шакархон гуфтагӣ аст. намедонем ин маҳалла ё ки кӯча ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагианд. обшим 6 сотиқ замине ки 4 дар хона дохтагӣ коробка аст болор пӯшондагӣ аст фақат дару тирезаву ҳамин хел корош мондагӣ аст ки дар инҷа обсведа аст ду тарафи хона маҳкам аст. фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад проекти ошхона ҳаммомшам ҳаст. дӯстони азиз ина рақамошон дар поёни видео агар кадомтон агар дар кор бошад метавонем ки дигар маълумоти пурраша гирем. дар таги хона ҳам падвалам кардагӣ ҳастем мега. марҳамат маълумоти бештар аз худашон лайкоту намонед чӣ хонае ки дар кора ба шумо дар комментар нависед мо ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри роғун дар ами районош қарор дорад аниқтан маълумотша нагуфтанд узри зиёд аз худашон мегирен. хоб обшим духонага квартира аст ки дар сеюм ошхона қарор дорад 50 квадратни метр обсветаш ҳастай ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон средни ремонт ва ҳама шароитҳои зиндагии таъмин дӯстони азиз ки хай ремонтуш зурам нест безе средни ремонт дорад ки барои зиндаги кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поёни видео аст. бардороне ки аз роғун присидавдан ина шумода варианти хуб арзон када метиянтона метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз шумо агар ҳамин хел квартира дошта бошед ки хонаи замин ё ки замин мошин реклама кардан дар кор бошад дар номери имо васаб рӯй кунем мо дар эълон мемонем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар центрш яъне ки хона дар центр қарор дорад қариби бозор мега. хоб обшим 3 сотиқ замине ки 5 дар хона кардаги тайёр аст. 3 дараш ремонт дорад ки ошхона ҳоҷатхона ҳаммомшам ҳаст. гирди хона маҳкамаи даврозадаги аст. хона бо 7 блок ремонти средни. хоб обсветаш бе ягон проблема ҳаст дар наздикиш мактаб садик мағоза ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. нагуфтааст бо чӣ алиш мекунанд хай квартира доред мошин доред чизе ки вариант доред дар рақамошон пешниҳод кунед. дӯстони азиз мо бошад навора давом медиҳем ва лайкотона монед дареқ надоред чӣ хонаи замине ки квартира кора дар комментар нависед мо пешкаши шумо мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Саховат кӯчаи Фирдавсӣ доми 83 гуфтагиай квартираи 8. хоб обшим якхонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 30 квадратни метр обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термикс ҳамаям чизое ки барои зиндагӣ тайёра ванна ҳамаш ҳастад. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ремонтуш хубай срочна фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди хона. ҷош ҷои нағза гуфтага бардони азиз агар кадомтон халидоро бошед ина рақамошон дар поёни видео аст. метавонед дигар маълумоти пурра ва 100% аз худашон гирем бошад навора давом медиҳем то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзонам дар ахир ҳастад. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хоб даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз инам дар шаҳри ҳисор қарор дорад дар маҳаллаи сомон гуфтагӣ аст. яъне ки тарафҳои шамбарӣ яъне ки лаби роҳи калонда наздик мега хона. обшим 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. коробка якта калидор ошхона ҳаммомшам дар даронш аст ки хона бо гӯшти
пухта кати бардошта шудааст. дар инҷа обсветш ҳастай, ҳамаш қоидави ҳастай ки меён камтарак ремонти дигарша хитон мекунанд. дӯстони азиз, фурӯхта бошад бо нархи 190,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди хона гуфтаги соҳибшон. маълумоти пурра ва 100% бо телефон мефаҳманд гуфтаги кадоми харидор бошад. рақамошон дар поини видео ҳастай. марҳамат, одамоне ки аз ҳисор мепурсиданд хона метавонед ки занг занед дигар маълумотша гирен ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад. марҳамат. мегзарем ба 11-ам хонаи фурӯшӣ. хоб 11-ам хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ламаноста қарор дорад. хоб обшим 4 сотиқи замин дорад ки дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни дорад. гирди хона маҳкам аст ва аловхона, дегдонхона, газхона, баня берунӣ ҳаме хел чизо кардагӣ ҳастанд ки якчанд дарахтони мевадиҳанда ҳам аст. обсвет бе проблема ҷош ҷои нағзанга соҳибшон срочно фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад ки метавонем вариантҳои худтона пешниҳод кунем. дӯстоне ки аз шаҳри бохтар фурстадан хона, ина хона шумода метавонем ки дигар маълумоти пурра ва 100% аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба 12-ам квартираи фурӯшӣ. хоб 12-ам квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район мешавад. ҷамоати зайнободӣ гуфтагӣ аст, деҳаи шароф. ҳамин хел маълумот. хоб обшим дохонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 58 квадрати метр дар онуш обсфер дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоида аст ки ремонти беҳтарин кардагӣ аст. дар даруни хона кухни, мебел, консонер ҳамин хел чизо ҳаст ки қатишон ҳисоб мекунанд. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди квартира. дӯстон агар ягон маълумоте ки ман фаҳмону ба шумо фаҳмо набошад, ина рақамошон аста метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат. шумо агарам хали квартираҳои арзон дошта бошед ёки хонаи замин ёки мошин ёки ягон чизи дигар барои реклама, метавонед ки дар номерои имо ва ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. чӣ хонае ки замине ки квартира ки дар кор ба шумо то чанд сомона аз кадом шаҳр ноҳия дар комментар нависед. мо мемонем. ин бо 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда. худо нигаҳбони шумо.